шумо медонед ки аз ҳама арчаи калонсолтарин дар Шветсия ҷойгир аст, ки сину солаш тақрибан ба 9550 сол мерасад. Арчаҳо дар муддати сину солҳои тӯлонӣ танаашон чанд маротиба мемирад ва решаашон боз навдаи нав мекунад. Ин навдае ки нав аст ба тана табдил меёбад, ки ин танаи нав ҳамон организми пешина бо ДНК-и пештарааш аст. ин намуди воқеаро клоналӣ мегӯянд. Арча бо ҳисобҳои миёна 250-300 сол умр мебинад ва дар замони ҳозира зиёда аз 50 намуди арча маълум аст. Сӯзанбаргҳои арча метавонад солҳои дароз сабз истад, чӣ дар зимистон, чӣ дар тобистон, ки то 7 сол метавонад сӯзанбаргҳо сабз истанд. Сӯзанбаргҳо ҳаворо аз металлҳои вазнин, чанг ва микробҳо тоза мекунанд ва қабати ҳосилхезии хокро барқарор мекунанд. Сӯзанбарг ва пӯсти арча, ки дар давоми сол баробар рехта мешаванд, ба гумус табдил меёбанд. Гумус ба монанди пору аст, ки дар худ маводҳои органикии фоидаовар барои ҳосилхезӣ доранд. қадди арчаҳо метавонад то садҳо метр расад ва дар сохтмон мебелсозӣ арчаҳои солинавӣ васеъ истифода мебаранд. Дар охир гуфтаниям, ки агар шишкаҳои арчаро дида бошед, як шишкааш метавонад то 200 тухм дошта бошад.